Як чизе ки дар ҳамин выставкаҳо дар Хитой камтарак зиқ мекунад одамора, не ки охираш бо хирсанд мекунад, ҳамея меган ай куҷои, мегӯи Тоҷикистон, баъд намешиносанд. Меган ки намешиносем, намедонем, баъд хай шиносшон мекунад Тоҷикистонро хирсанд мешаванд, через Россия, через СССР мефаҳмонишон. Баъд ана ҷои хирсандиш меояд ки мо намоянда надорем, на дар Россия, бисёри компаниҳо ҳамин гапа мегӯянд, на дар Тоҷикистон. Агар ки хоҳишманд бошӣ, ҳамин шароитҳоро дошта бошӣ, биёи намояндагӣ мекушоем, мерем офис мекушоем, ита мекунем, ута мекунем, ҳамкорӣ кунем, ҳама доғи корай. Просто бачаҳо бояд шустӣ бошад, бидавем, бипарем. Ҳамин дига ба пеш охир. Ина мардум метавонем муроҷиат кунем, ҳаминҷо ҳама ҳамин компаниҳоро любой майдачуда, калон, қимат, арзон, ҳама чиза ҳамин интернетода мебини бачаҳои тоҷик меянд, медаванд, мекунанд ҳамин корора. ҳамкорӣ кунем, якдигара биёвем, бикӯем. Харидорои майда хариди майда кунанд, магазинчиҳо барои магазиношон, оптовикҳо оптовӣ. Одамое ки намояндаи ягон ширкати бақувват яке мешаванд, ай куҷо медонем. Сахт бихапен ҳамин шансҳоро дар ҳамин лаҳзаҳо тоҷик ама кам мебинем. Чӣ ба тоҷикҳои мо кам меоянд? Бизнесменҳо давайте биҷунбем. Рафиқотона таклиф кунем, биёянд. Ҳамаи чизои охин ҳамин чӣ айб дорад, ки дар Тоҷикистон ин ҳамин чиза намояндагиша накшуд. Тоҷикҳои Россия дам дахл дорад. Ба пеш.